Ассалому алейкум, подписчикои азиз. Ҳама каса хубен созен. Подписчикои азиз, ина итальянкои гил калони фасон омада ира бине хушро гиша. Нархошон 180 сомонӣ. На дизайни нав, сер санг, гулои қадимӣ, гулои зинда. Дахтаракои хушро. Касе доставка дар кораи марҳамат, рақамо дар рӯи экран метонен дар омада заказ кунед. Нарх навора гуфтам 3 метраш 180 сомон. Доставка ба ҳама ҷо дорем. Доставка дохили шаҳр платная. Дахтаро 20 сомона. И хушро гира бинен дахтаро. Аҷоибот фасон 180 сомон. Касе айсата зиёд мегира оптовиш дахтаро ҷои мешудагиш 170 сомон яй дахтаро. Ина молочничаш ҳам буда ҳам хушруак нигоҳ кунен. Дарин санг тар задагиян то лавошуна санг задагия дахтаро. Ира бинен дахтарако. На бо се раслитка дига айни ём астай. 180 сомон. Материалошон итальянка дахтаро.